мо дар кафи уқёнуси ноаёне бо номи атмосфера зиндагӣ мекунем. Маҷмӯи мухталифи қабати газҳо ки сайёраи моро иҳота кардаанд. нитроген ва оксиген 90% газҳои мавҷуда дар ҳавои хушкро ташкил медиҳанд ва фақат қисмати кӯчаки он муташаккил аз аргон, дуоксиди карбон, гелиум, неон ва дигар газҳо ҳастанд. оби бухоршуда ва гарду ғубор низ бахши атмосфераи замин аст. атмосфераи замин ки ба сифатҳои гуногуни он асос ёфтааст, аз сохтори қабатие аз замин ба самти осмон иборат аст. ин қабатҳо тропосфера, стратосфера, мезосфера, термосфера ва экзосфера мебошанд. тропосфера поёнтарин ва наздиктарин қабат ба замин мебошад. ба ҳисоби миёна тропосфера дар ҳудуди 10 километр аз сатҳи баҳр тӯл дорад. мо инсонҳо дар тропосфера зиндагӣ мекунем ва тамоми ҳаво дар ҳамин қабати поёнӣ эҷод мешавад, чунки он қариб тамоми бухороти оби атмосфераро дар худ дорад. тамоми абрҳо аз туман гирифта то раъду барқ то сирусҳои баландтарин аз тропосфера. бо афзоиши баландӣ фишори ҳаво поён меояд ва ҳаво дар ин қабат сардтар мешавад. бо баромадани баландӣ фишори ҳаво камтар мешавад ва таносуби оксиген дар атмосфера бетағйир боқӣ мемонад. аммо бо сабаби фишори камтар молекулаҳои оксиген паҳн мешаванд ва шумораи молекулаҳои оксиген дар ҳар нафас зиёд мешавад. болотар аз 5.5 километр камтар аз ними оксигене ки дар сатҳи баҳр ҳаст вуҷуд дорад. вақте аз 7.5 километр болотар бароед, растаниҳо дигар реша намегиранд ва зиёде аз ҳайвонот тамоман нафас кашида наметавонанд. инсон хомӯширо таҷриба мекунад. гардиши хун, нафасгирӣ ва системаи асаб шурӯъ ба фурӯпошӣ мекунанд, чунки дар ин қабат сатҳи оксиген камтар аз 3/1 миқдори оксигени мавҷуд буда дар сатҳи баҳр аст. барои фаҳмидани ин, биёед нигоҳе ба системаи кабинаҳои таҳти фишори ҳавопаймо бикунем. ҳавопаймоҳо дар қабати баландтар беҳтар парвоз мекунанд ва инсонҳо дар наздиктарин сатҳи замин беҳтар нафас мегиранд. бинобар ин, барои ҷуброни он фишор ва оксигени кам, саноати ҳавопаймоӣ кабинаҳои таҳти фишорро ихтироъ кард, то мардум тавонанд ба роҳат нафас гиранд. ба ҳамин хотир, вақте ходимони парвоз тавзеҳоти маъмулиро медиҳанд, онҳо таъкид мекунанд ки мусофирон дар сурати коҳиши фишори ғайримунтазир дар кабина бояд маски оксигенро ба бар кунанд. ин ба мусофирон иҷоза медиҳад то ҳангоме ки фишори ҳавои берунӣ бисёр паст аст, ба дурустӣ нафас кашанд. кабинаҳои таҳти фишори ҳавопаймо баландии кабинро 2.6 километр доимӣ нигоҳ медорад. ҳатто дар ин баландии сунъӣ сохташуда, сатҳи оксиген ҳудуди 25% камтар аз оксигени мавҷуд буда дар сатҳи баҳр аст. парвози баландтар аз 2.6 километр бидуни технологияҳои замонавӣ метавонад боиси бемории баландии гипоксия гардад. ҳолате ки миқдори оксигене ки ба бофтаҳои бадан мерасад тадриҷан кам мешавад. камшавии зиёди фишори оксиген ниҳоят ба дарди сар, чархиши сар, дилбеҳузурӣ, душворӣ дар фикр оварда мерасонад. он ба зудӣ сабаби беҳушӣ ва марг мешавад. маълумотҳои таҷрибавӣ таҳлил ва таҷзия кардааст ки фарде ки аз оксиген маҳрум аст ва таҳти таъсири гипоксия қарор дорад, ба чанд муддат метавонад ба шароити изтирорӣ канор биёяд. ва натиҷаҳо нишон медиҳанд ки дар баландии 25,000 қадам фард метавонад 2 дақиқа фикри дурусту амал кунад ва 3 дақиқа хомӯш бошад. ин муддати вақт дар баландии 30,000 қадам ба 45 ва 75 сония поён меояд ва танҳо 18 ва 30 сония дар 40,000 қадам мешавад. илова бар ин, агар кӯҳи Эверестро ба назар гирем, дар қуллаи он нафас кашидан чанд дақиқае тӯл мекашад. ин бар он далел аст ки дар баландии 8848 метр миқдори оксиген дар ҳар нафас баробар ба 3/1 оксигени мавҷуд буда дар сатҳи баҳр мебошад. баландтарин қисмати Эверест ё ҳар чизе ки болотар аз 8000 метр бошад минтақаи марг номида мешавад, ҷое ки оксиген чунон кам аст ки бадан дақиқа ба дақиқа ва ҳуҷайра ба ҳуҷайра шурӯъ ба мурдан мекунад. ба ҳамин далел кӯҳнавардон бояд маски оксигени худро дар баландии болотар аз 7000 метр ба бар кунанд.
системаи оксигени онҳо на танҳо аз нафасгир шудан гипоксия монеа мешавад, балки бо кӯмаки оксиген онҳо тезтар ҳаракат мекунанд ва вақти камтарро дар минтақаи марг мегузаронанд. бо вуҷуди тамоми ин иқдомот, кӯҳи эверест солона ҷони бисёре аз кӯҳнавардонро бо далели фаъолиятҳои шадид, будани тӯфонҳо ва камбудии оксиген мегирад. мо бояд ба хотири таносуби идеалии оксиген ки иҷоза медиҳад ба роҳат нафас гирем ва дар замин зиндагӣ кунем сипосгузор бошем. байни фишорҳои эҳтимолии ҳаво ва нисбати оксигенҳои мумкин дар он ва дунболи миқдори диҷиталии лозимӣ барои вуҷуди ҳаёт, қавсе ки бар он рӯбарӯ мешавем воқеан бисёр маҳдуд аст ва таҳқиқи бисёр лавозимот барои боқӣ мондани ҳаёт дар ин қавси борик қатъан ба тарҳи бенуқс ишора дорад ва барои афроди аҳли фаҳм ин нишонгари он аст ки чунин сохтори шугуфтаангезе ки вуҷуди ҳаётро дар замин имконпазир месозад, устувор ба як серияҳои иттифоқии тасодуфӣ нест, балки як тарҳи огоҳона тавассути холиқи хиратмандро нишон медиҳад ва ин ҳақиқат 14 қарн пеш дар Қуръон баён шудааст, ҷое ки Аллоҳ субҳанаҳу ва таъола мефармояд: ҳар касро Аллоҳ хоҳад ки ҳидоят кунад, дилашро барои ислом мекушояд ва ҳар касро ки хоҳад гумроҳ кунад, қалбашро чунон фурӯ мебандад ки гӯё мехоҳад ки ба осмон боло равад. ба ин тавр Аллоҳ ба онҳое ки имон намеоваранд палидӣ мениҳад. ишора ба чунин воқеияти шугуфтаангез дар замоне ки ҳеҷ навъе аз технологияҳои замонавӣ вуҷуд надошт ки мардум битавонанд тавассуташ ҳақиқатро пай бибаранд, як бори дигар улӯҳияти Қуръонро нишон медиҳад, китобе ки фақат метавонад каломи холиқи хиратманд бошад. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی و دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم؟